ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир ма бозори Корвон рафта будам ва дар онҷа видео кардам. Як-ду харид буд, як-ду заказ буд ва ёра харидам барои подписчико ва инчунин дромада анамин нуқтаи чӣ гумура нуқтаи ами савдои Фаберлик ҳастаи амҷада офиси Фаберлик ғаниқтараш аму рӯбарӯи якум дарвозаи Корвонда ҳастай. ҳамуҷа дромадам. Дар онҷа бояд мада якта пачи меомад аз манҷабоно, як пач падарка ва анамин пачра ма заказ кардаги будам. анами хел аз фирмаи Фаберлик беҳад пачи хубай. духтаро рақамҳои манҷара мемонам, шумо метавонед ки худаш вай директорай метавонед ки бо пурратар мефаҳмонатона дар бораи кор. Агар кор кардан хоҳед, беҳтарин имконият барои хусусан барои занҳое ки хонашинанд. шумо мисол дар хона шишта метавонед ки кор кунед. ҳам ба Тоҷикистон доставка доранд, ҳам ба Русия. ин мода аз Россия ҳам хевай равон кард. омада гирифтем аз анамин Корвон. баъд анаминорам падарка равон карда. барои духтарои ма беҳтарин и падаркаи ногаҳонӣ буд. ина бинед шонача духтарои ма буч хеле духтаро ранги розвира нағз мебинанд. аз инора бинанд хеле хурсанд мешаванд. ҳама ино падарка аст манҷабоно. золотой директори Фаберлик. ина шампунь бальзам детский аз 3 сола болояй. аз дигар чизошам нишон метиҳам. ҳаст анам хеле гел я душа барои кӯдако беҳад бой хушрӯ доранд. ино ман аз анамин серияҳо истифода бурдагӣ ҳастам дар кӯдако. медонам ки бисёр ҳам маҳсулоти хубай. бинед хурсанд мешаванд бо духтарако. аз дигар хелошам нишон метам. дигар чизошам ина марҳамат и барои амхе мӯҳ дақ нашава спрей беҳтаринай. хусусан барои осияи ма ки мӯҳош дарозай, ҳар саҳар ҳангоми мактабравӣ шона мекунем, мебуфем. ҳамина истифода мебарӣ. осонакай хушрӯй дақ намешава. раҳмат манҷаҷон барои анамихе тӯҳфаи ногаҳонӣ. ана инчунин ҳастай шампунь бальзам детский. ҳамашон серияи детский. бӯҳои аҷоиб фасон. и бальзам детский. дариҷа бо зубной паст ҳастай детский бинед. ва инчунин анам хел собунай ба фикри мо. хулоса ин буд анами қадар падаркое ки аз манижа золотой директор аз Россия мода равон кардан аз анамин фирмаи аз компанияи Фаберлик. духтаро рақамоша мемонам. дромадани кор бепулай шумода мефаҳмонанд, равон мекунанд борора. мисол шумо вақте заказ мекунед барои клиентотон, барои худтон, куҷое ки гуфтед равон мекунанд. доставка ҳастай ҳамаи ҷода. ё ин ки мисол барои худтон ягон чӣ харидан хоҳед, шумо метавонед номи худтона регистратсия кунед. ҳамчун харидор намегиреду дигар амин продуксияоша, ҳамчун коргар харидорӣ мекунед, ҳамчун консултанти фирмаи Фаберлик, компанияи Фаберлик. уҷада бо арзонай. мисол шумо арзонтар, ҳамчун коргар арзонтар ҳамаи амин маҳсулотҳои Фаберлика харидорӣ карда метавонед. чӣ хеле гуфтам имрӯз рӯзи тӯҳфа буда, рӯзи падарка. яке тӯҳфаи дигар имрӯз медонед анамин намуд сатр буд. ҳозир нишон метам. ира бошад як подписчики мо аз анамин Қурғонтепа равон кардан. қавсакай материалш бамбукай. ино нестан Корвонда сатрай. бинед хеле маҳкамак барои рӯзои барф. нежно-розовий рангаш. баъд анами гил нигина ҳозир модаяй. ира ҳамхе барои мо тӯҳфа равон кардан. раҳмат ҳам барои манҷабону ҳам барои анамун подписчики мо. бо мо бошед ва видеоҳои ояндара интизор гардед. хайр.